دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо Қурбон Қурбонзода ва Савсан Ғайюрзода. имрӯз дар боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсии шаҳри Душанбе ҷашни садда баргузор шуд. ҳадаф аз таҷлили ин ҷашн тарғиби рушди маҳсулоти кишоварзӣ, муаррифии дастранҷи деҳқонон, эҳёи анъанаҳои парвариши навъҳои гуногуни ниҳол, меваҷоту сабзавот ва баҳра бурдан аз таҷрибаи деҳқонони пешқадам маҳсуб меёбад. ҳамчунин ба ин муносибат дар ин рӯз барои меҳмонону сайёҳони хориҷӣ дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе хатсайри сайёҳӣ ройгон ташкил карда шуд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. имрӯз бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе хатсайри сайёҳӣ сайри садда ройгон ташкил карда шуд. ҳадаф аз ташкили хатсайрҳои сайёҳӣ рушди соҳаи сайёҳӣ, ташаккул ва муаррифии бренди миллии сайёҳӣ, маркетинг ва пешбурди маҳсулоти соҳаи сайёҳӣ, ҳифз, инкишоф ва истифодаи оқилонаи захираҳои табиию реаксионӣ ва мероси таърихию фарҳангӣ дар доираи таҷлили ҷашни садда арзёбӣ мегардад. хатсайри сайёҳӣ сайри садда бо ҷалби намояндагони корпуси дипломатӣ, сайёҳону меҳмонони хориҷӣ, донишҷӯёни хориҷии муассисаҳои таҳсилоти олии ҳудуди шаҳри Душанбе баргузор гардид. дар доираи хатсайр роҳбаладон бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба иштирокчиён доир ба имкониятҳои сайёҳии шаҳри Душанбе ва моҳияти ҷашни садда маълумоти мушаххас пешниҳод намуданд. хатсайри сайёҳӣ аз назди муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ оғоз гардида ба самти боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ макони таҷлили ҷашни садда ҳаракат намуд. ҷашни садда чун паёмовари наврӯзи оламафрӯз ки ба зиндагии мардум муждаи хуррамию хушбахтӣ меорад, дар боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсии шаҳри Душанбе бо тамоми назокату расму оинаш таҷлил гардид. бо назардошти он ки ин ҷашни мардумӣ дар гузашта ба таври васеъ ривоҷ дошт, чанд сол боз анъанаҳои хуси худро аз нав пайдо менамояд. ҷашни садда дар қалби ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе тамоми деҳқонон, шаҳрвандон, сокинон ва меҳмонони хориҷ аз кишварро ҷамъ овардааст ва худи ҷашни садда ин мардумро дар рӯҳияи иттиҳод, ҳамбастагӣ ва ваҳдату якдиглӣ тарбия кардан мебошад. садда аз сипарӣ шудани зимистон, наздик шудани фасли баҳор ва оғози корҳои кишоварзон мужда медиҳад. намояндагони ҳукумати мамлакат аз маҳсули боранҷ парваридаи кишоварзони шаҳру ноҳияҳои кишвар, тухмии зироат, техникаҳои соҳавӣ, ниҳолҳои мевадиҳандаю ҳамешасабз, гулу бутаҳои ороишӣ ва дигар маҳсулоте ки ифодагари ҷашни садда мебошад, дидан намуданд. Мы очень рады, что в преддверии весны нам организовали такой праздник. Такой, да, красивый, щедрый. Вот все угощаемся, все смотрим, а просто все очень хорошо. мукаммал шудани таҷриба, татбиқи дастовардҳои илмӣ дар истеҳсолот, бартарӣ додан ба навъҳои ба шароити иқлим мутобиқ ва риояи ҳатмии чорабиниҳои агротехникӣ ба гирифтани ҳосили дилхоҳ мусоидат намудааст. ҳамин аст ки нишондиҳандаҳои соҳаи кишоварзӣ дар соли 2025 мисли солҳои қаблӣ тамоюли афзоиш дорад. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар соли 2025 ба 84,6 миллиард сомонӣ баробар гардида, суръати афзоиши он 9,5%-ро ташкил медиҳад. дар асоси дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат аз ҷониби вазорати кишоварзӣ ба воситаи корхонаи воҳид давлатии ҷумҳуриявии Тоҷик Агролизинг чунин технологияи муосир, яъне тухми пошакҳои зери плёнка ки яке аз омилҳои асосии кишт ва парвариши пахтаи инноватсионӣ мебошад, ворид гардида истоданд. ҷашни садда бо ташаббуси пешвои фарҳангдӯсти миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон умри дубора гирифт ва чанд сол аст ки дар баробари Наврӯзу Тиргон ва Меҳргон
ба таври шоиста таҷлил карда мешавад. дар ин шабу рӯз ҳам яхобмонӣ ҳам киштукорӣ ки рафта истодааст, шабона шудгори шабона дар яхҷуфт обмонӣ ки дастуру супоришҳои президенти маҳбуби кишвар дар ин самт аст ки деҳқонон бояд ҳама тараф донанд аз таҷриба истифода баранд, зеро ки дар вақти кор дар вақти технология риоя кардани агротехникаи замин ин боис мегардад ки деҳқонон ба ҳосили фаровон ноил гарданд. Фоидаи зиёд ба даст овардани деҳқонон ин худ ҷашн аст. метавон гуфт ки таҷлили оммавии ҷашни сада дар замони истиқлоли давлатӣ муждааст аз эҳё гаштани боз як анъанаи некинёгон ва муаррифии шоистаи он ба ҷаҳониён. از ایران آمدیم اینجا برای تفریح و دیدن کشور محترم تاجیکستان و خیلی خوشحال هستم که در این روز مبارک در اینجا هستم و خوشحالم که در این جشن شرکت کردم و شادی رو در چهره تمام مردم تاجیک میبینم و امیدوارم که این شادی ماندگار باشه و همیشگی و هر روز شما سده باشد، نوروز باشد، جشن باشد، شادی باشد. قبل از فرارسی جشن نوروز تجلیل گردیدن سده هر یک نفر را وادار می‌سازد که با استقبال سزاوار نوروز جهانی و کشتوکاری بهاری آمادگی همه طرفه را وسعت بخشند. در این روز تخمی‌هایی که از جانب پایگاه‌های علمی و خواجگی‌های تخمی پرور پیشنهاد گردیدند از روی خصلت‌نامه‌شان در حالت رعایت قاعده‌های اگرتکنیکی حاصلی بلند می‌دهند. تخمی‌هایی که امروز ما پیشنهاد کردیم از جهت حاصلناکی از روی خصوصیات بیولوژی در همین شب روز می‌توانند که گرفتن تو 73 نیره از یک گیتار تامین کرده توانند. ما کارمندان агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иқдом гирифтем ки то ҷашни Наврӯз дар гирду атрофи шаҳри Душанбе шоҳроҳҳое ки Душанбе Ваҳдат, Душанбе Чанок, Душанбе Бохтар, Душанбе Турсунзода бо муассисаҳои зертобии агентӣ зиёда аз 200 000 навниҳолҳои ороишию ҳамешасабз шинонем. дар гӯшаҳои маслиҳатдиҳии олимон дар баробари тавсияҳои судманд доир ба интихоби ниҳолу тухмиҳои ба иқлимхос ҳамзамон ба сокинону хоҷагидорони мамлакат тарзи дурусти ба шаклдарории ниҳолҳоро нишон доданд. бахшида ба ҷашни сада кишоварзони шаҳри ҳисор имрӯз барои иштирок дар чорабинии ҷумҳуриявӣ дар боғи фирдавсифалона иштирок доранд ва он дастовардҳои соҳаи кишоварзие ки дар соли 2025 ноил гарданд ба маърази сокинони пойтахт пешниҳод намуданд. ба рӯи тамоми намуди касаливу заррасонҳои зироатҳои кишоварзӣ боғтогзорҳо ва дарахтони сояафкану гулу гулуктаҳо мо тавсиянома тайёр кардем ва пешкаши тамоми тамошобинон гузаронем ки дар баробари фурӯши ниҳолҳо, хариди ниҳолҳо, хариди тухмиҳои зиёдатҳои кишоварзӣ тавсиянома барои чораҳои мубориза бар зидди касалӣ ва заррасонҳо тайёр кардем. яке аз хусусиятҳои ин ҷашн аз он иборат буд ки ҳамагон барои гузарондани он ширкат меварзиданд ва аз ин рӯ онро ҷашни ҳамагонӣ меномиданд. имрӯз низ шумораи сокинону меҳмонон ки дар ҷашни сада иштирок карданд хеле зиёд буд ва ин ҳолат бозгӯи он мебошад ки эҳёи анъанаҳои миллӣ барои мардум хушоянд аст. 24 шаҳру ноҳие ки дар вилояти Хатлон мавҷуд аст дар ин ҷашни сада иштирок доранд. аз тарафи кишоварзони вилояти Хатлон пеш аз ҳама дар ҷашни сада тухмиҳои аз он ҷумла тухмиҳо, зироатҳои кишоварзӣ, сабзавотиҳо пешниҳод карда шудааст. дар қисмати ниҳоии чорабинӣ таъкид гардид ки таҷлили ҷашни сада ҳамчун рамзи истиқболи фасли нуру гармӣ, некиву саховатмандӣ, сарҷамъӣ ва ваҳдати кулли шаҳрвандон дар густариши корҳои ободониву созандагӣ ва хуррамию пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлол нақши муассир гузошта дар оғози сол чун паёмовари Наврӯзи оламафрӯз ба зиндагии мардум муждаи хуррамию хушбахтӣ меорад. дар ин рӯз хоҷагидороне ки бо ворид намудани таҷрибаи нав дар рушди соҳа саҳми муносиби худро гузоштаанд аз ҷониби Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ гардиданд. сада ба ҷашни воқеии кишоварзон ва маҳфили адабию фарҳангии идона табдил ёфт.
ҷашни сада баъди гузашти асрҳои зиёд дар замони соҳибистиқлолӣ бо ибтикори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз нав эҳё гардид. ҷашни сада арзишҳои чун садоқат ба ватан, осоишу ваҳдати инсонҳо, дӯст доштани табиат ва заҳмат ба хотири баракату фаровониро таблиғ менамояд. имрӯз дар шаҳру ноҳияҳои кишвар ба ин муносибат чорабиниҳои гуногун доир шуд. ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. сада дар миёни чоргонаи ҷашнҳои мардуми тоҷик қарор дошта дар радифи дигар ҷашнҳои миллӣ дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад. дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон аз нав эҳё гардида деҳқонон ва хоҷагидорон инро ҳамчун нишона аз омадани фасли баҳор ва наврӯз арҷгузорӣ менамоянд. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҷашни сада бо баргузории намоишгоҳи дастовези хоҷагидорон ва кишоварзони шаҳру ноҳияҳо аз дарвоз то мурғоб оғоз ёфт. бояд зикр дошт ки дар зарфи солҳои соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дигар минтақаҳои кишвар дар қаламрави вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба ривоҷу равнақ бахшидани соҳаи кишоварзӣ ҳамчун таъминкунандаи дастархони истеъмолӣ ва маҳсулоти озуқаворӣ аз ҷониби давлату ҳукумати кишвар чораҳои муассир андешида шуд. ин иқдом ба афзоиш ёфтани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ дар ассотсиатсияҳои хоҷагидорони вилоят такони нав бахшид. ҳосили фаровон, маҳсулоти полизиву ғалладонагӣ, мева ва дигар маҳсулоти озуқаворӣ нишонаи гуфтаҳои болост. хоҷагидорон ва кишоварзони вилоят аз ин изҳори умедворӣ менамоянд ки соли нав бо муждаи файзу баракат ва фаровонҳосилӣ дастархони ҳар як сокини кишварро ғанӣ гардонад. бо истифода аз имконоти мавҷуда мин баъд низ саҳми арзишманди худро дар таъминоти сокинони маҳаллӣ бо маҳсулоти ниёзи аввал дар бозори дохилӣ гузошта бошанд. мо кишоварзони ассотсиатсияҳои хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи Рӯшон дар ҷашни садаи шаҳри Хоруғ иштирок дорем ва қариб 20 намуди маҳсулоти хоҷагии кишоварзии ноҳияи Рӯшонро ба намоиши сокинони шаҳри Хоруғ овардем ва дар оянда кӯшиш мекунем бо усулҳои нави агротехникӣ ҳосили хоҷагиҳои деҳқониро зиёд кунем. дар баробари хоҷагидорон ва деҳқонони маҳаллӣ идораву муассисаҳо низ дастовези ҷашнии худро иборат аз анвои хӯрока, меваҳои хушккардашуда, намунаи ҳунарҳои мардумӣ ки хоси мардуми тоҷик аст ба тамошо гузоштанд. корхонаҳои саноатӣ ки ба истеҳсоли маҳсулоти гӯшти, ширӣ, доруворӣ машғуланд низ дар намоишгоҳи идона ширкат намуданд. дар рӯзи таҷлили ҷашни сада аз ҷониби давлати ҳукумати кишвар ба хоҷагидорон аз шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон калидҳои 5 трактори тасмачарх ва 15 техникаи хурди муосири кишоварзӣ супурда шуд. аз кишоварзон тақозо гардид ки техникаи лозимаро барои шудгор ва дигар корҳои саҳроӣ самаранок истифода намоянд. аз ин дастгириҳо мо бо илҳом мегирем, бо як қувват мегирем. бисёр хурсанд ҳастем. имрӯз барои ман бисёр хурсандӣ аст ки барои ман техникаро пешниҳод карданд ки ман ҳозир техника қатъи кор мекунам. аҳли заҳмати вилоят низ барои дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори қаноатмандӣ баён намуда бо итминон қайд намуданд ки барои таъмини ҳадафҳои стратегии ҳукумати кишвар дар вилоят қадамҳои устувор хоҳанд гузошт. барномаи фарҳангии аҳли ҳунари вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон анҷомбахши мантиқии ҷашни сада гардид. намоишгоҳи маҳсулоти дастони сокинони ноҳияи Шоҳнон аз фаровонҳосиливу таъмини амнияти озуқаворӣ, рушди ҳунарҳои дастӣ ва техника ва мошинолот барои пешбурди соҳаҳои кишоварзӣ иборат буд. кишоварзони ноҳияи Шоҳнон дар ҷанбасти сол яъне соҳаро бо натиҷаҳои хуби меҳнатӣ яъне ҷанбаст карданд ва ҳосили фаровон ба даст дароварда шуданд. солҳои охир дар ноҳияи Шоҳнон ба рушди соҳаи кишоварзӣ, истифодаи усулҳои агротехникӣ, ташкили гармхонаҳо ва анборҳо барои нигаҳдошти маҳсулоти ниёзи мардум диққати ҳамаҷониба равона гардида, ин омил ба гирифтани ҳосили дилхоҳии хоҷагидорон мусоидат намуд. таомҳои миллии хоси мардуми кӯҳистони Бадахшон ки дар ҷашнҳои миллӣ омода карда мешавад, аз ҷониби бонувони чирадаст манзури ҳозирин гардонида шуд. маҳсулоти аз муина омода кардашуда ва ҳунарҳои дастии ҳунармандон чорабинии идонаро ҳусни дигар бахшид. ҳайати расмӣ ва меҳмононро сокинони маҳаллӣ бо дилгармӣ истиқбол намуда намоишгоҳи идона ва дастовардҳои идонаро муаррифӣ намуданд. гуфта шуд ки дар даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашни сада аз нав эҳё гашта таҷлили он ба қонунгузории мамлакат дохил карда шуд. сада ба кишоварзон аз расидани мавсими омодагӣ ба корҳои саҳроӣ, обёрии заминҳои кишт, ниҳолшинонӣ, бунёди боғҳои нав ва сарсабзу зебо намудани маҳаллаҳо, гулгашту хиёбонҳо башорат медиҳад. барномаи фарҳангии аҳли ҳунари ноҳияи Шоҳнон анҷомбахши мантиқии чорабинии идона гардид.
در نویه روشن جشن بوستانی سده با رویه خوصه، گرمی و صمیمیت و اشتراک فعال ساکنان تجلیل گردید. این جشن که از عمق تاریخ سرچشمه میگیرد امروز همچون رمز نور، گرمی و وحدت جامعه عنوان میگردد. تجلیل آن در فضای صلح و ثبات صورت گرفته بازگوی احترام مردم به سنت‌های نیاگان میباشد. در تمام گوشه‌های جشنگاه آواز سرود و موسیقی به گوش میرسد که دلالت شادی و نشاط ساکنان بود. سده یکی از جشن‌های بزرگ تاریخی ملت تاجیک است و چون ملت تاجیک از قدیم الایام یک ملت صاحب فرهنگ و تمدن ساز هستند و ارزش‌های والای ملی را قدر و قیمت می‌کنند و باعث افتخار است که امروز در ناحیه روشن جشن سده با یک شکوه و شعامت خاصه تجلیل گرده ایستاده است و امروز در فضای آباد کشور ما جشن گرفتن سده گواه آن است که ما با ریشه‌های تاریخی خود صادق میمانیم و ارزش‌های نیاگانمان را همچون چراغ راهنما برای آینده حفظ میکنیم. جشن سده نشانه خرد و جهانبینی نیاگان ماست. آن در پیروزی گرمی بر سردی درک میدهد. سده مردم را به وحدت، امید و زندگی دوستی هدایت میکند. نگاهداشت این جشن پاسدار تاریخ و فرهنگ ملی میباشد. فضای جشنی با سرود موسیقی ملی، رقص و ترانه‌های مردمی باز هم رنگین گردیده حسی افتخار از فرهنگ ملی در دل اشتراکچیان را افزون گردانید. جشن سده پیروزی روشنایی بر تاریکی، گرمی بر سرما و امید انسان به فرارسی بهار می باشد. در روزهای تجلیل جشن سده مردم با احترام به طبیعت، مهنت دهقانان و ارزش‌های نیاگان گردی هم آمده افزودند که سرودخوانی، رقص و بازی، آراستن دسترخوان ایدانه با طعام‌های ملی و آرزوی سال پرفیض از سنت‌های اساسی این جشن به حساب می‌روند. این جشن در پایان چله کلان چون رمز گذشتن سردی‌های زمستان، مژده از نزدیک رسیدن بهار عالم‌افروز می‌آورد. ذکر گردید که امروز با احیای سنت‌های ملی و فرهنگی جشن سده در کشور صاحب استقلال تاجیکستان با شکوه و شهامت خاصه تجلیل گردیده. این جشن نه تنها یادگاری گذشته بلکه پیوند زنده نسل‌ها و رمز خودشناسی ملی میباشد. در هفته چهاربینی ایدانه به غالبان مسابقه‌های ورزشی که بخشیده به جشن سده برگزار گردیدند با افتخارنامه رئیس ناحیه مرغاب و مکافات‌های پولی قدردانی گردیده. برنامه اهل فرهنگ و هنر ناحیه مرغاب انجام بخش منطقه چهاربینی ایدانه گردید. در دانشکده بین‌المللی لیوکنت دانشگاه بین‌المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان همایش جمهوریوی علمی فرهنگی تحت عنوان سده آیینی از تاریخ تمدن مردم آریای تبار با شکوه و شهامت خاصه برگزار گردید. همایش مذکور با مقصد احیای سنت‌های ملی، گرامی‌داشت ارزش‌های فرهنگی و تحکیم خودشناسی ملی دایر شده. نمایندگان مقامات دولتی، محققان و دانشمندان، استادان و دانشجویان و فعالان ساحه گوناگون را گردی هم آورد. پیش از آغاز قسمی رسمی چهاربینی، مهمانان و اشتراکیان از نمایش هنرهای مردمی و محصولات کشاورزی دیدن نمودند. قسمت تنتنوی همایش در تالار اساسی دانشکده برگزار گردید. در آن نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی، مسئولین دانشکده، هیئت استادان و دانشجویان اشتراک نمودند. نخست مسئولین ذکر نمودند که هدف از برگزاری چنین همایش‌ها تحکیم پیوند علم و فرهنگ، ارجگذاری به سنت‌های کهن‌بنیاد نیاگان و بلند برداشتن حس افتخار ملی میباشد. تاکید گردید که جشن سده یکی از قدیمترین جشن‌های مردمان آریای تبار بوده، تجسمگر پیروزی نور بر ظلمات و گرمی بر سرما محسوب می‌یابد. دیگر برآمدکنندگان نیز وابسته به ریشه‌های تاریخ و اهمیت فرهنگ جشن سده اندیشه‌رانی نموده تاکید داشتند که این جشن جزء جهانبینی خدمه مردم آریای تبار بوده، با احترام به طبیعت و آغاز مرحله نوی زندگی ارتباط زیج دارد. ضمن همایش به یک قطار استادان، کارمندان فعال و دانشجویان پیشرفت برای سهمگذاری در کارهای علمی، فرهنگی و جمعیتی سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی تقدیم کرده شد. در دانشکده بین‌المللی دنغره دانشگاه بین‌المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان همایش جمهوری علمی فرهنگی تحت عنوان جشن سده در فرهنگ نیاگان تاجیکان برگزار گردید. هیئت استادان و مهمانان پیش از آغاز همایش از نمایش هنرهای مردمی و دستاوردهای آموزگاران و دانشجویان این مؤسسه دیدن نموده به آنها بهای بلند دادند. گفته شد که در جمهوری تاجیکستان با شرافت به دست آمدن استقلال دولتی و تطبیق سیاست فرهنگی خردمندانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان جشن سده از نو احیا گردیده همساله با شکوه و شهامت خاصه تجلیل کرده می شود.
ҳамин тавр устодон дар мавзӯъҳои ҷашни садда ва рамзҳои он дар сарчашмаҳои бадеӣ, ҷанбаҳои фалсафии муборизаи нур ва зулумот дар ҷашни садда, нақши садда дар таҳкими худшиносии миллӣ, садда ҷашни миллии тоҷикон ва амсоли инҳо баромадҳои пурмуҳтаво намуданд. дар муассисаи давлатии донишкадаи байналмилалии хуҷанд ҳамоиши илмӣ тарбиявӣ бахшида ба ҷашни садда доир карда шуд ки бо мақсади эҳтиром ба арзишҳои миллӣ, арзгузорӣ ба таърихи пурғановати халқ, талош барои таҳкими худшиносии фарҳангӣ миёни ҷавонон роҳандозӣ шудааст. бо густариши муносибатҳои неку дӯстонаи ҷумҳурии тоҷикистон бо кишварҳои ҷаҳон, робитаҳои илмӣ таҷрибавии донишгоҳҳои олии мамлакат дар ҳамоиши илмӣ доир ба таърих ва моҳияти ҷашни садда, намояндагони донишгоҳи давлатии забонҳои хориҷии Андиҷон ва донишгоҳи давлатии омӯзгории ҷумҳурии Ӯзбекистон ширкат варзиданд. таъкид гардид ки садда ҷашни қадимия буда, рафтани сардӣ, рӯ овардан ба гармию рӯшноӣ, мужда аз омадани фасли баҳор ва тайёрӣ ба фасли нави сабзу хуррамгардониро медиҳад, ки дар фарҳанги ниёгон таҳкими арзишҳои ҳамбастагӣ, меҳнатдӯстӣ ва эҳтиром ба табиат мақоми хоса дорад. дар маърузаҳои илмӣ баромадкунандагон пайдоиши ҷашни садда, моҳият ва мазмуни он, инчунин дар расму оинаҳои мардумӣ мафҳуму маънии баланд доштани ҷашни миллиро бо иқтибос аз сарчашмаҳои таърихӣ ва ширкаткунандагон шарҳ доданд. дар ҳамоиши илмӣ тарбиявӣ баробари маърузаҳои илмӣ, пешниҳоди асарҳои илмӣ таърихӣ дар қисмати фарҳангӣ, донишҷӯён аъзои маҳфили зарифони донишкадаи байналмилалии хуҷанд бо қироати порчаҳои насрӣ, гуфторҳо, шеърҳои адибон ва овардани иқтибосҳо аз осори аҳли илму адаб доир ба таърих, расму оинҳои марбут ба ҷашни садда, эҳтирому арзгузорӣ ба арзишҳои миллӣ, рӯҳияи баланду ифтихори худро баён доштанд. моҳияти ҳамоиш хулосаи ҳамагон ин буд ки садда ҷашни миллии халқи тоҷик ҳамчун рамзи рӯшноӣ, умед ва созандагӣ, минбаъд низ дар рушди маънавии ҷомеа нақши муҳим хоҳад дошт. ҷашни бостонии садда дар шаҳри Панҷакент бо шукӯҳу шаҳомати хоса ва бо иштироки васеъи сокинону меҳмонон таҷлил гардид. идгоҳ аз суби барвақт фазои идона гирифта, мардум бо рӯҳияи болида барои иштирок дар чорабинии фарҳангӣ ҳозир шуданд. дар растаҳои идона кишоварзон, ҳунармандон ва намояндагони ташкилоту муассисаҳои шаҳр намунаи маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ, ниҳолҳои мевадиҳанда, ҳунарҳои мардумӣ ва анвои таомҳои миллиро ба маъраз гузоштанд. сабзавоту меваҳои тару тоза, ғалладона, маҳсулоти боғдорӣ ва шириниҳои миллӣ диққати меҳмононро ҷалб мекарданд. ин намоишгоҳ маҳсули заҳмати деҳқонон ва ҳунармандони маҳаллӣ буда ба ҷашн ҳусни тоза бахшид. ҳунармандон бо маҳсулидастони худ аз ҷумла атласу адрас, гулдӯзӣ, зарфҳои чӯбин, асбобҳои рӯзгор ва дигар намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ ширкат варзида, фарҳанги миллиро муаррифӣ намуданд. дар назди ҳар раста меҳмонон бо маҳсули ҳунармандон шинос шуда, аз тарзи омода кардани онҳо пурсон мешуданд. дар даромадгоҳи идгоҳ техникаҳои кишоварзие ки ба мавсими кишту кор омода карда шуданд, дар як саф гузошта шуданд. ин иқдом омодагии деҳқононро ба фасли кишту кор нишон медод. дар ҳар гӯшаи идгоҳ барномаҳои фарҳангӣ баргузор гардида, суруду таронаҳои миллӣ, рақсу оҳангҳои мардумӣ фазои идонаро гарму шодоб мекарданд. санъаткорон бо иҷрои сурудҳо дар васфи меҳнат, ватан ва баҳор ба чорабинӣ ранги хос мебахшиданд. шодии кӯдакон, рақси ҷавонон ва суҳбати калонсолон симои воқеии идро нишон медод. сокинон ҷашни саддаро ҳамчун муждаи баҳор ва оғози омодагӣ ба корҳои саҳроӣ истиқбол намуданд. дар доираи таҷлили ҷашн корҳои ниҳолшинонӣ, сабзгардонӣ ва ободонӣ дар шаҳр вусъат гирифта, мардум саҳми худро дар зебогии маҳалли зист мегузоранд. ҷашни садда дар шаҳри Панҷакент бо рӯҳияи дӯстӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва шодмонӣ баргузор гардид. мардум ин ҷашни кӯҳани миллиро ҳамчун рамзи умед ба баҳори нав, ҳосили фаровон ва зиндагии ободу осуда таҷлил намуданд. то дергоҳ дар идгоҳ фазои идона ҳукмфармо буда, сокинон бо шодиву сурур аз чорабинӣ баҳра бурданд. ба хотири ҷашни садда дар маркази шаҳраки Дарбанд намоиши маҳсулотҳои кишоварзӣ ва дигар дастовардҳои ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот баргузор гардид ки ҳамаи он аз рушди соҳа, афзоиши маҳсулот ва меҳнати деҳқонон шаҳодат медиҳад. бо мақсади саривақт анҷом додани маъракаи киштукор ва ҷамъоварии ҳосили зироатҳои кишоварзӣ давоми солҳои охир ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон даҳо адад техникаҳои гуногун тамға ба хоҷагиҳо кӯмак карданд.
гуфта шуд ки ҷашни сада ҷанбаси фаъолияти яксолаи кишоварзон ва омодагӣ ба маъракаи кишту кори баҳорӣ мебошад. ин аст ки фаро растани ҷашни сада барои мардум шаҳодати суннатҳои неки инсонӣ буда ин ҷашни муборак файзу баракати хони пурнозу неъмати аҳли заҳматро инъикос менамояд. ҷашни сада ифодагари ҷовидонаи хуршед, рамзи бедоршавии табиат, оғози киштукор ва мафҳуми аз сардӣ ба гармӣ расиданро дорост. дар ин ҷашн намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва барномаҳои фарҳангӣ баргузор гардида мардум дар рӯҳияи баланди арҷгузорӣ ба мероси маънавӣ ин ҷашни ниёгонро бо хурсандӣ таҷлил намуданд. дар баромади масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Нуробод қайд гардид ки аҳли заҳмати хоҷагиҳо тамоми захираву имкониятҳои худро ҷиҳати сари вақт ба анҷом расидани маъракаи кишту кори баҳорӣ сафарбар намуда дурнамои кишти зироатҳои кишоварзиро бо сифати баланд ва дар муҳлати пешбинишуда таъмин менамоянд то ба ин васила дар таъмини амнияти озуқавории кишварамон саҳми арзандаи худро гузоранд. ҷашнҳои аҷдодии миллати кӯҳантамаддуни тоҷик ба монанди садаву наврӯз, тиргону меҳргон бо асбоби пайванди инсону табиат, оинҳои вобаста ба корҳои кишоварзию ҳунармандӣ беҳтарин ғояҳои инсонӣ, моҳият ва муҳтавои онҳо мебошанд. дар назди бинои қасри фарҳанги ноҳияи Тоҷикобод барои дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни сада намоишгоҳ ташкил карда шуд. дар чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия, деҳаву ҷамоатҳо ва роҳбарони ҳамаи ташкилоту идораҳои назди мақомоти маҳаллӣ иштирок доштанд. дар намоиши имрӯза тамоми намунаҳои маҳсулоти кишоварзӣ, тухмиҳои навъҳои гуногун, ғалладонагиву лӯбиёгӣ ва картошкаву сабзавотӣ ташкил карда шуд, ки ин аз эҳёи дубораи ҷашни аҷдодӣ яъне сада шаҳодат медод. ҷашни сада ҳамчун рамзи хуррамиву ободӣ, тандурустиву шодкомӣ ва дуркунандаи зиштиву нопокӣ аҳамияти баланди иҷтимоӣ ва фарҳангӣ дорад. ҳамзамон барои як қатор иштироккунандагон ва роҳбарони шаҳраку ҷамоатҳои ноҳия ки дар самти кишоварзӣ саҳми арзанда гузоштаанд, ифтихорномаву сипосномаҳои хотирмони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Тоҷикободро тақдим намуданд. дар ҷанбасти чорабинии бошукӯҳ барномаи рангини фарҳангии ҳунармандони қасри фарҳанги ноҳия бо суруду таронаҳои ҷаззоб дар ин ҷашни таърихӣ иштироккунандагонро шод намуданд. ҷашни сада яке аз ҷашнҳои мардуми ориёи табор буда он ҳамчун рамзи бузургдошти анъанаҳои қадимӣ, омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ ва муждаи наврӯз эътироф гардидааст. бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва ташаббусҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои соҳиби истиқлолӣ суннатҳои аҷдодиямон аз нав эҳьё гарда он бо як шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифта мешавад. дар Тоҷикистон ҷашни сада ҳар сол охири моҳи январ таҷлил карда мешавад. ин аст ки дар ноҳияи лағш ҷиҳати дар сатҳи баланди ташкилӣ ва хотирмон баргузор намудани ҷашни сада, намоиши маҳсулотҳои кишоварзӣ, ҳунармандӣ ва дигар чорабиниҳои хотирмон баргузор гардид ки ҳамаи он аз дастовард ва заҳмати софдилонаи мардуми ин гӯшаи дурдасти кишвари азизамон шаҳодат медод. ноҳияи лағш асосан ноҳияи аграрӣ буда солҳои охир дар партави барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин ҷода як қатор нақшаҳо амалӣ шуда истодааст ки ҳамаи он бо мақсади афзоиши майдони кишту истеҳсоли маҳсулот ва таъмини бозорҳои кишварамон бо картошкаи хушсифат мебошад. аз ҷумла соли гузашта деҳқонони ноҳия дар партави ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати таъмини амнияти озуқаворӣ аз заминҳои дар ихтиёрашон буда оқилонаву самаранок истифода бурда дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ зиёда аз 111 000 тонна картошкаи хушсифат истеҳсол карданд. соли ҷорӣ дар раванди корҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ таъмиру барқарорсозии пойгоҳу каналҳо анҷом ёфта ин раванди ободонӣ метавонад ба афзоиши масоҳати кишту истеҳсоли нони дуюм заминаи воқеӣ гузорад. ҳунармандони бахши фарҳанг бо барномаи рангини худ ки таҷассумгари расму оинҳои ҷашни сада буд хотири аҳли нишастро шод карданд. сокинони шаҳри ваҳдат ҷашни садаро бо доир намудани чорабини судманд, пешниҳод кардани нозу неъматҳои моддӣ ки маҳсули марди деҳқон мебошад хотирмон истиқбол гирифтанд. гуфта шуд ки бо шарофати дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сокинон садаро чун иди миллӣ ҷашн мегиранд ки ин иқдом асолати пешинаи хешро на фақат барқарор кардан, балки ба арзишҳои миллии ниёгон арҷ гузоштан мебошад. ҷашни сада яке аз ҷашнҳои мавсимиву маросимии мардуми ориётабор аз ҷумла ниёгони тоҷикон буда он ҳамчун рамзи бузургдошти меҳр, омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ ва муждаи наврӯз пазироӣ мегардад. сада рамзи рафтани нимаи зимистон буд ки ба мардум муждаи нахустини баҳор меовард ва деҳқононро барои кишту кори саҳро омода менамуд.
در این روز یک زمره کشاورزان، خواجگیداران و باغداران و نفرانی که در غنی گردیدن محصولات ساحه کشاورزی و تامین بازار استعمالی با محصولات تر و تازه سهم گذاشتند با افتخارنامه مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر سرفراز گردیدند. کشاورزان، باغداران در مجموع اهل زحمت ناحیه فیض‌آباد جشن سده را رمز بیداری طبیعت، مژده از فراوان حاصلی و آینده درخشان ساکنان ارزیابی می‌نمایند. فراهم آوردن ناز و نعمت به خط تیار گذاشتن تکنیک‌های کشاورزی که امروز در چاره‌بینی پیشنهاد کرده شد بشارت از آن می‌دهد که مسئولان ساحه امسال هم با مهنت پرمحصول محصولات تر و تازه و میوه‌جات به دست می‌آورند. ابراز کرده شد که سده قبل از همه جشن دهقانان بوده با پیشه کشاورزی رابطه مستقیم دارد. با چیله کلان راست آمدن آن درک می‌دهد که فصل زمستان و حکمرانی سرما به آخر رسیده ایستاده است و طبیعت از نزدیک آمدن فصل بهار و آغاز کارهای کشاورزی مژده می‌رساند. سده گردش طبیعت به سوی نوروز و آمادگی به کشت و کار بهاری میباشد. در این ایام مرد دهقان آمادگی را به کارهای کشاورزی آغاز می‌نماید. گفته شد که ما را ضرور است که از هر یک روز مساعد استفاده نموده کارهای آمادگی را هرچی بیشتر وسعت بخشیم، زیرا حاصل فراوان و برکت دستورخوان مردم از زحمت کشاورزان مملکت وابسته می باشد. زیرا در محور سده غایه‌های انسان دوستی قرار داشته این آیین باستانی مثل دیگر جشن‌های ملی ما افاده‌گر پیوند ازلی انسان با طبیعت و کائنات، رمز شادی و خرسندی، آبادی و خرمی، پاکی و آزادگی، صلح و آسایش و پایندگی، گرمی و روشنایی میباشد. دوام سالهای آخر با راه اندیشیدن تدبیرهای مشخص در سمت دستگیری صاحبکاری، مخصوصاً صاحبکاری استحصالی، حجم عمومی محصولات صنعتی افزایش یافته است. از این و دیگر سمت‌های اقتصاد ملی در سال 2025 مجموعه محصولات داخلی افزایش یافته، سرعت رشد آن تأمین شده است. جلب سرمایه، دستگیری بخش خصوصی و مهیا بودن شرایط فعالیت به تأسیس 400 کارگاه و کارخانه‌های صنعتی در سال 2025 زمینه گذاشت. حکمت الله نظرزاده گزارش می‌دهد. شریکی دولت با بخش خصوصی و پیشنهاد امتیاز و امکانیت‌های فراخ بر رشد صاحبکاری در تاجیکستان زمینه گذاشت. با مقصد دستگیری صاحبکاری و بهسازی فضای سرمایه‌گذاری طی سالهای اخیر از جانب حکومت کشور با راه پیشنهاد نمودن امتیازهای اندازی گمرکی در سمت رشد استحصالات داخلی یک قطار تدبیرها اندیشیده شدند. برای صاحبکاران و سرمایه‌گذاران بیش از 120 نامگوی امتیاز و سبکی‌های اندازه گمرکی پیش بینی شده است. یعنی در مورد وارد نمودن تکنولوژی نوین برای استحصال مال و محصولات یا که در مورد به دست آوردن درآمدهای گوناگون که وابسته به فعالیت آنها است که کدام اندازه باید در کدام قسمت پرداخت شود. در قسمت مثلا گرفتن قرض‌های گوناگون از نظام بانکی، یعنی در زیاد موردها سبکی و امتیازهای خوبی به صاحبکاران پیش بینی شده است. معرفی بیشتر شرایط، فضای مساعد سرمایه‌گذاری، جلب سرمایه و براه ماندن و تقویت همکاری بین شرکت‌های وطنی و سرمایه‌گذاران خارجی امکانیت را برای رشد تجارت فراهم آورد. سال 2025 حجم مجموعی محصولات داخلی به 176.9 میلیارد سومانی برابر گردیده، سرعت افزایش آن 8.4% تامین کرده شد. دستگیری ها از جانب پرزیدنت کشور علاوه از جانب حکومت مملکت زیاد هستند، چون اعلان نمودن مناطق به صاحبکاران این دستگیری به وسیله کلان به صاحبکاران است و صاحبکاران باید این را خوب استفاده برند و برای رشد نشان دهنده های اقتصادی خود تلاش ورزند. جهت تطبیق عملی یکی از هدف‌های استراتژی صنعتی کنانی با صورت مملکت توسط به استفاده دادن اقتدارهای نوی استحصالی، افزایش دادن استحصال مال و محصولات رقابتناک عوض کننده واردات و به صادرات نگرانده شده، زیاد نمودن شماره کارخانه و کارگاه‌های خرد استحصالی با نظرداشت طلبات بازار براه ماندن استحصال محصولات ساحه سال 2025 در کشور 400 کارخانه نوی صنعتی به استفاده داده شده،
سرعت رشد استحصال محصولات صنعتی تأمین گردید. سال 2025 به کشور به مبلغ 59.5 میلیارد سومانی سرمایه خارجی وارد شده است که نسبت به سال 2024 35% زیاد می باشد. به خاطر باز هم مثلا رشد دادن فعالیت صاحبکاری و سرمایه گذاری حالا در جمهوری تاجیکستان منطقه های آزاد اقتصادی نیز روی کار آمدند. حالا در جمهوری تاجیکستان گفتن ممکن است که 5 منطقه آزاد اقتصادی عمل میکنند که در اونجا امتیازهای اندازی گمرکی کلان پیش بینی شده است برای صاحبکار. برای باز هم به نشان دهنده های بلند استحصالی نائل گردیدن اقدام و تشبث های سازنده منبع نیز ادامه داده شده شرایط کار و خدمت رسانی و سطح اجتماعی اهالی در زمینه بنیاد کارگاه و کارخانه های صنعتی از هر وقت بیشتر بهتر و خوبتر گردانده می شوند. وابسته به جنبست نتیجه‌های فعالیت کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر دوشنبه همایش برگزار گردید. گزارش همکارانمان در این خصوص. در چورابینی تاکید گردید که سال 2025 کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر دوشنبه 104928 نفر اعضای حزب را در 1112 تشکیلات ابتدایی حزبی متحد نمود. در دوام سال گذشته 21736 نفر شهروند به صف حزب قبول شده 72 تشکیلات ابتدایی حزبی در شهر دوشنبه تأسیس یافته است. گفته شد که حزبیان پایتخت با مقصد سزاوار تجلیل نمودن جشن 35 سالگی استقلال دولتی تدبیرهای مهم اندیشیده با انجام کارهای سازندگی و آبادانی در رشد مملکت سهمی نظررس می‌گذارند. در ادامه تاکید گردید که پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با مجلس عالی چون سند مهم استراتژی سمت‌های اساسی سیاست داخلی و خارجی جمهوری را معین نموده برای تامین زندگی شایسته مردم، تحکیم دولتداری و رشد استوار اقتصادی و اجتماعی زمینه مساعد فراهم می‌آورد. اینچنین اید به فعالیت کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر دوشنبه جهت بلند برداشتن معرفت جوانان، استفاده از ثمرناک شبکه‌های اجتماعی، تشبث‌های وکیلان مجلس وکیلان خلق شهری و ناحیوی در سمت رشد انفراستراکتور شهرک و محله‌ها و بلند برداشتن معرفت عائله‌داری زنان و مادران شهرک و محله‌های پایتخت اندیشرانی نمودند. در آخر چهاربینی غالبان آزمون شهری از روی نامیناسی‌های کمیته اجرایی ابتدایی فعال، تشکیلات ابتدایی فعال، وکیل تشبثکار، کارمند شایسته، بهترین تبلیغاتچی هدف‌های برنامه‌وی و خبرنگاری ورزیده با دیپلم و تحفه‌های خاطروی قدردانی شدند. اینچنین به یک زمره فعالان حزب سپاسنامه و مدال‌های جشنی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان سپاریده شد. علمی طب 200 شکل ویروس پاپیلومای آدمро معین کرده است که این اولین عامل در گرفتاری زنان با سرطان گردنک بچه‌دان میباشد. وابسته به این شکل بیماری در چهارچوبه تشبث گلوبالی در تاجیکستان نیز هفته عمومی جهانی اطلاعاتناکی و بلند برداشتن سطح آگاهی جامعه باید به پیشگیری سرطان گردنک بچه‌دان برگزار شد. معلومات بیشتر در گزارش همکارانمان. دوام یک هفته شروع از 23 تا 31 январ 33408 نفر زنان از معاینه اسکرینینگ ویزوالی و 2338 نفر زنان از معاینه کالپاسکوپی گذشتند. 63310 نفر زنان ضمن صحبت با کارمندان ساحه تندرستی امکان یافتند که باید با دریافت راههای پیشگیری از سرطان گردنک بچه‌دان معرفت طبی خود را زیاد نمایند. این معلومات با نتیجه گیری از هفته عمومی جهانی اطلاعاتناکی و بلند برداشتن سطح آگاهی جامعه باید به پیشگیری سرطان گردنک بچه‌دان در مؤسسه دولتی مرکز ملی سالمی ریپرودوکتیوی وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان ذکر گردید. جمع آمد با اشتراک نمایندگان از مرکز ملی سالمی ریپرودوکتیوی وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان، کارمندان مرکزهای جمهوریوی ایمونوپروفیلاکتیک و دیگر متخصصان ساحه برگزار شد. بنا به معلومات کارمندان ساحه دوام یک هفته چورابینی در روی گشاد اوید با بلند برداشتن سطح آگاهی جامعه در سمت پیشگیری سرطان گردنک بچه‌دان در تمام شهر و ناحیه‌های کشور اعلان و گذرانیده شد. ویروس پاپیلومای آدم نمودی 16 و 18 اساساً سرطان گردنک بچه‌دان رو پیدا می‌کند. در حالت بیماری‌های زمینوی و پیش از سرطانی وقتی که زنها به دکتر مراجعت می‌نمایند این بیماری
пурра табобатшаванда мебошад. раванди чорабинӣ замина гузошт ки дар муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ низ оид ба пешгирӣ ва муолиҷаи беморӣ пеш аз саратони гарданаки бачадон муроҷиаткунандагон аз хизматрасониҳои тиббӣ аз ҷумла скрининги визуалии саратони гарданаки бачадон ва муоинаҳои колпоскопӣ васеъ истифода намоянд. дар ҳамоиш аз таърихи пайдоиши саратони гарданаки бачадон, эмгузарони бар зидди вируси папилломаи одам, роҳҳои пешгирӣ, саривақт ошкор намудан, муоина ва скрининг, стратегияи глобалии ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ оид ба тезонидани рафъи бемории саратони гарданаки бачадон ва ҳадафҳои он, табобат ва ёрии паллиативии бемории саратони гарданаки бачадон барои солҳои 2021-2030 ва аз рӯи дигар масъалаҳо маърузаҳо шунида шуд. дар ҳамоиш аз талошу тадбирҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низ оид ба пешгирии саратони гарданаки бачадон ёдоварӣ гардид. зикр шуд ки соли 2025 ба тоҷикистон 520550 вояи ваксина бар зидди вируси папилломаи одам ворид шуд ва 94% гурӯҳи мақсаднок духтарони синни аз 10 то 15 сола ба ваксина фаро гирифта шуданд. маориф ҳамчун заминаи асосии рушди устувори давлат ва кафили пешрафти ҷомеа ҳамеша дар меҳвари сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад. дар шаҳри Конибодом ба баланд бардоштани сифати таълим, беҳтарсозии инфрасохтори муассисаҳои таълимӣ ва фароҳам овардани шароити арзандаи таҳсил тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. аҳли маорифи шаҳри Конибодом аз он саодатманданд ки дар паёми навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ба рушди соҳа пешрафти ҳамаҷонибаи он таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда дурнамои рушд ва роҳу равишҳои навини таҳаввули илму маорифи кишварро ба таври мушаххас барномарезӣ намуданд. бо мақсади фароҳам сохтани шароити беҳтару созгори таълиму тарбия дар самти бунёди таълимгоҳҳои нав, мустаҳкамнамоии пойгоҳи моддию техникии муассисаҳои соҳаи маориф иқдомоти зиёди созандагӣ ҷараён дорад. ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохтмони биноҳои нави таълимӣ дар муассисаҳои таълимӣ рақамҳои 34, 18 ва 17 дар назар аст. имрӯз дар ин муассисаҳо сохтмон ба тадриҷ идома дорад ва дар арафаи ҷашни истиқлол ба истифода дода шудани ин биноҳои таълимӣ дар назар аст. ҳамзамон имрӯз дар шаҳри Конибодом сохтмони сел кӯдакистон дар деҳаҳо барои мардуми ҳамин деҳот, барои кӯдакони ин деҳаҳо идома дорад. алҳол дар ҳудуди шаҳр 56 муассисаи таълимӣ аз ҷумла 51 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, мактаб-интернат ва муассисаҳои ғайридавлатии таълимӣ фаъолият доранд. дар посух ба ғамхорӣ ва дастгирии шоиста аз соҳаи маориф кормандони соҳа хоса омӯзгорон бо масъулиятшиносии баланд талош меварзанд то сатҳу сифати таълимро дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот баланд бардоранд. қабул шудани стратегияи миллии арзёбии сифати таҳсилот барои мо омӯзгорон яке аз таконҳои ҷиддӣ гардид ки мо дар ин замина бояд имрӯз ҷавобан ба ин ғамхориҳои давлату ҳукумат ба сифати таҳсилот ба дониши хонандагон бояд ҷиддан бештар аҳамият диҳем. дар воқеъ имрӯз рушди ҷомеа тараққиёти илму техника ва технология тақозо мекунад ки омӯзгорон дар навбати аввал барои баландбардоштани сатҳи касбияти худ мунтазам кӯшиш мекунанд, зеро ки бунёди миллату тамаддун аз маориф оғоз меёбад ва ғамхорӣ кардан ба маориф яъне ҳалли масъалаҳои дар ин самт ҷой дошта сармоягузорӣ ба хотири рушди нерӯи инсонӣ ва ояндаи ободи давлат ва ватан мебошад. собир аюбӣ, саҳбони қурбон, шаҳри Конибодом, ахбор. با مقصد رشد ذهنی نسل نورس در ناحیه فیردوسی شهر دوشنبه دور ناحیوی آزمون دانو یک برای کودکان سنی تا مکتبی برگزار گردید. همکارانمان گزارش آماده کردند. صدای نرمی مادر بدار کند هر سر سیله کند موی من بوسه زند روی من. дар ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе даври ноҳиявии озмуни доноякон барои кӯдакони синни томактабӣ баргузор гардид. ин озмун ки бо мақсади рушди зеҳнӣ ва интеллектуалии насли наврас ва тарғиби фарҳанги донишпазирӣ ташкил шуда буд, ҷойҳои аввал, дуюм ва сеюмро муайян намуд. озмун дар доираи як қатор иқдомот ки барои тақвияти тарзи таълим ва рӯҳияи мусбати мусоҳиб
ва рақобат миёни кӯдакон амалӣ мегардад баргузор шуд. дар доираи озмун кӯдакон ба саволҳо ва завқҳои гуногун дар соҳаҳои адабиёт, риёзӣ, таърих ва фанҳои табиӣ ҷавоб доданд. ҳар як иштирокчӣ дар муаррифии донишҳои худ ва рушди тафаккури мантиқӣ ва эҷодӣ иштирок намуд. мақсади асосии озмуни доноякон дар ҳамаи марҳилаҳо ин аст, ки кӯдаконро ба омӯзиш ва таҳқиқи илмҳои гуногун, махсусан дар соҳаҳои риёзӣ, табиатшиносӣ ва адабиёт ҷалб намояд. тарбиятгирандагон аз анамун машғулиятҳои доимии худ, ҳаррӯзаи худ саволҳо ба миён меояд ва яке аз дигаре ба маҳорати касби худ, ба суханронии онҳо, ба анамун нақл кардани афсонаҳои халқи тоҷик, ба анамун донистани қаҳрамонҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, ба донистани нишони худ, парчами худ, худро муаррифӣ мекунанд. ин озмун кӯмак мекунад ки муҳити мусоиди рақобат ва эҷодиро барои рушди қобилиятҳои зеҳнии кӯдакон фароҳам созад. иштирокчиёни озмун аз дониши амиқ ва кӯшиши бесабронаи худ шод ва хушҳол буданд. муҳимтарин ҳадаф, ки дар ин озмун ҷустуҷӯ мешавад, ин аст, ки кӯдакон метавонанд дар ҷомеаҳои нав ва рақобатпазир амал кунанд, бетарсу ҳарос ба донишҳои худ қадам гузоранд. озмуни доноякон ҳамчун як иқдом барои таълим ва тарбияи насли нав ба таври мунтазам дар дигар ноҳияҳои шаҳр низ идома хоҳад ёфт. дар маросими ҷанбастӣ, ки бо намояндагони маорифи ноҳия баргузор шуд, ба ғолибон ва иштирокчиёни фаъол тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. ғолибон ба даври шаҳрӣ рохат гирифтанд. дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ба рушди соҳаи тандурустӣ марҳила ба марҳила тадбирҳои мушаххас амалӣ карда мешавад. ҳоло ки мавсими сардиҳои фасли зимистон ҷараён дорад, масъулони муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ноҳия қаблан бо амалисозии тадбирҳои омодагӣ ба мавсим фаъолияти шоиставу хизматрасониҳои сифатнокро ба аҳолӣ таъмин намуданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. масъулони муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ бо мақсади бемушкилӣ гузаронидани давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 бо роҳандозии нақшачорабиниҳои омодагӣ ба мавсим тадбирҳои заруриро амалӣ намуданд. чунин тадбирандешиҳо дар мавсими зимистон шароити мусоиди фаъолият ва хизматрасониҳои босифатро ба шаҳрвандон фароҳам овард. дар бинои асосии маркази саломатии ноҳиявӣ, ки бо хати озоди барқ пайваст мебошад, таҷҳизотҳои гармидиҳии муосиру каммасрафи барқӣ дастрас шуда ба таври самаранок истифода бурда мешаванд. захиранамоии маводҳои зарурии сӯзишворӣ ва истифодаи босамари онҳо дар муассисаҳои тандурустӣ ҳарорати гармии ҳуҷраҳои кориву утоқҳои хизматрасонии тиббиро дар мавсими сардиҳои фасли зимистон таъмин намудааст. таъмини шароити мусоид дар ҳама мавсим ба рушди соҳа ва беҳтаршавии сатҳи хизматрасонӣ мусоидат мекунад. аз ҷумла омодагиҳои ҳамаҷониба ба давраи зимистон фаъолияти шоистаи мо кормандони соҳаи тиб ва ташхису табобати беморонро дар муассисаҳои касби ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ таъмин намудааст. طبق معلومات مؤسسه کمک اولیه طبی و سانیتاری دارای یک بینای دو آشیانه مرکز سلامتی ناحیوی، 20 مرکزهای سلامتی دهاتی و در 8 جماعت‌های دهات 23 بنگاه طبی بوده، مجموع تعداد کارمندان مؤسسه ها بیش از 720 نفر را تشکیل می‌دهد. با سهم و تشبث مسئولان در مؤسسه پیوسته تدبیرهای آبادانی و سبز و خرمگردانی نیز عملی می‌گردد. جریان مرحله سازندگی در ناحیه بر رشد ساحه تندرستی و تأسیس جایهای نوی کاری زمینه گذاشته شرایط مساعد صحوی را فراهم آورده است. دوره به دوره دسترس شدن دستگاه و تجهیزات معاصر طبی امکانیت‌ها را برای تشخیص و طبابت بهتر نموده، در نتیجه حفظ سالمی جامعه که بایگری اساسی دولت به حساب می‌رود تأمین کرده می‌شود. علیم ناصرزاده، خورشید نادرخان، ناحیه میر سعید علی حمدانی، اخبار. حفظ ثروت‌های طبیعت در برابر ارزش‌گذاری به دیگر ارزش‌های ملی مسئولیت شهروندی هر فرد جامعه و تدبیر اندیشی‌ها در این سمت وظیفه مسئولان ساحه میباشد. جهتی در عمل تطبیق نمودن هدف‌های حکومت کشور وابسته به حفظ جنگل و نباتات و حیوانات در موضع‌های بلندکوه شهر و ناحیه‌های کشور که مکان سکونت پرندگان و حیوانات وحشی است، کارهای بیوتکنیکی گذرانیده شد. همکارانمان گزارش می‌دهند.
ҷангал ва набототу ҳайвонот аз ҷумлаи сарватҳои бебаҳои табиат мебошанд. Аз ин рӯ баҳри ҳифзи он аз ҷониби ҳукумати мамлакат қарору қонунҳои мушаххас қабул гардида дар ин самт мунтазам тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ ва амалӣ карда мешавад. вобаста ба иҷрои ҳадафҳо баҳри муҳофизати паррандагон ва пешгирӣ аз нестшавии онҳо, масъулони бахши ҳифзи муҳити зисти шаҳри Кӯлоб дар ҳамбастагӣ бо намояндагони ҷамоатҳои деҳот дар асоси иқдому tashabbusҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва нақшачорабиниҳои муайян дар мавзеъҳои берун аз ҳудуди аҳолинишин ҷиҳати дастрасии ҷонварони даштӣ ба ғизо корҳои биотехникӣ гузарониданд. бо кормандони ҳифзи муҳити зисти шаҳри Кӯлоб азм гирифтем ки дар ин рӯзҳои сарди зимистон аз ҳисоби хоҷагиҳои кишоварзии ҳудуди ҷамоат, махсусан хоҷагии кооперативи чӯратии ҳамадонӣ, маводҳои хӯрока барои эмин нигоҳ доштани паррандаҳои нодир оварда ба ҷойҳои махсус гузоштем. ба тасвиб расидани қарору қонунҳо доир ба ҳифзи сарватҳои табиат нишони таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати кишвар нисбат ба муҳофизати олами набототу ҳайвонот ва фароҳам сохтани имкониятҳои зарурӣ ҷиҳати рушди соҳа мебошад. дар фасли зимистон махсусан пас аз боришоти барф ки кӯҳу дараҳо ва табиати фарогир барфпӯш мегардад, дарёфти ғизо барои ҷонварони даштӣ мушкил мегардад. бо мақсади ҳифзи ҷонварони даштӣ амалисозии чунин чорабиниҳои муҳофизатӣ мувофиқи мақсад дониста мешавад. аз ин рӯ кормандони ниҳодҳои дахлдор дар ҳудуди мавзеъҳои кӯҳии шаҳри Кӯлоб давра ба давра корҳои биотехникиро баргузор менамоянд. тибқи назари мутахассисону масъулони соҳа, таҷрибаи ҷараёни ҳамасолаи чунин корҳои муҳофизатӣ дар самти ҳифзи сарватҳои табиат нишондодҳои беҳтарро ба бор меорад. идома ёфтани татбиқи чунин иқдом ки тибқи нақша аз ҷониби масъулони соҳа оянда низ дар назар дошта шудааст, барои ҳифзи ҳайвоноту паррандагони нодир ва таъмини тадриҷан афзоишёбии саршумори онҳо ки ҳамчун сарвати бебаҳои табиат дониста мешавад, мусоидат мекунад. طبق نقشه‌چاربینی‌های کمیته حفظ محیط زیستی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در منطقه نوآباد جماعت دهات نوفراج شهری استراوشان جهت در فصل زمستان از نابودشوی امین نگاه داشتن حیوانات نادر در بلندی‌های سربرف و قله‌های کوهسار با اقدام بخش حفظ محیط زیست شهری استراوشان مراتبه سیوم کارهای بیوتکنیکی دایر کرده شد. بابت تامین عالم حیوانات و پرندگان وحشی با خوراک علاوگی مسئولین بخش حفظ محیط زیست شهری استراوشان یک مقدار گندم و جو، کارتوشکا و لبلبو، مکدانه، خوراک آمیخته، نمک، سبوس و کاه را در تل و تپه‌ها و دامنه‌کوه‌های موضع‌های مذکور که منطقه سکونت حیوانات وحشی و نمود بسیاری پرنده‌ها به حساب می‌رود جایگیر نمودند. تطبیق چنین چاره‌بینی‌ها به نگهداری موازنه اکولوژی، حفظ گوناگونی بیولوژی و پیشگیری تلفات حیوانات وحشی مساعدت نموده یکی از سمت‌های مهم فعالیت بخش حفظ محیط زیست به حساب می‌رود. در این برف‌های اخیر که تقریبا 30 سانتیمتر را تشکیل می‌دهد، در اینجا یافتن غذا برای حیوانات و پرندگان خیلی مشکل می‌باشد. برای به تلف برآمدن حیوانات وحشی که در موضع‌های خنک‌ترین شهر استراوشان سکونت دارند، امروز از طرف بخش حفظ محیط زیست شهر استراوشان در جماعت دهات نوفراج موضع کنقل مؤسسه دولتی خواجگی جنگل شهر استراوشان کارهای بیوتکنیکی گذرانده شده ایستاده است. سالهای اخیر عالم وحوش در جمهوری تاجیکستان زیر نظارت قطعی کارمندان اداره‌های حفظ محیط زیست و خواجگی‌های جنگل و مسئولین پرورشگاه و ممنوعگاه‌ها قرار داده شده است. وابسته به این عملی سازی کارهای بیوتکنیکی از جانب کارمندان بخش حفظ محیط زیست شهری استراوشان مهم و سریوقته ارزیابی می‌گردد. در این ردیف کمک به حیوانات و پرندگان و تامین غذا به آنها در روزهای سرد و سربرف زمستان نه تنها وظیفه کارمندان نهادهای داخلدار دولتی بلکه وظیفه هر یک اشخاص میهن پرست نیز به شمار می رود. مسئولین ابراز می دارند که در چنین صورت ما می توانیم نه فقط به حفظ و پرورش عالم وحوش، این چنین به نگهداری عالم نباتات نیز سهم گذار باشیم. فردوس مرزاده، آرزو معروفزاده، شهر استراوشان، اخبار. بینندگان گرامی در همینجا برنامه اخبار با انجام میرسد. خیر، سلامت باشید. шумо аз дарди миён буғуму мушаку азият